ассалому алайкум, мардуми сарбаланди тоҷик. Олимон дар бораи бибиҳо ки наберагонро нисбат ба фарзандон дӯст медоранд, тадқиқот гузарониданд, ки бибиҳо дилбастагӣ нисбат ба набера бештар дида мешавад. бештар бибиҳо ҳиссиёти фаҳмидани набераҳо кӯшиш мекунанд онро фаҳманд, ки онҳо чӣ мехоҳанд. беҳуда намегӯянд, ки фарзанд дона, набера мағзи дона аст. аё зебо ситора дар замин ҳастӣ? аё доно ту моҳи дилнишин ҳастӣ? камоли ту ба дилҳо равшании тозае бахшад? аё хуршед яктое ту нури нозанин ҳастӣ? лабонат доимо пурханда бошад, ғами дунё зи ту дилканда бошад. ҳама рӯзу ҳама моҳу ҳама сол бароят ин ҷаҳон арзанда бошад. шавед садсолаю дарде набинед, зи умри хушгузар гарде набинед. зи умри хушгузар эй гул ба домон, ба 100 соли дигар гарде набинед. ва шеъре аз номи набера гуфтаниям. бибиҷонам меояд, бибиҷонам меояд, дилу ҷонам меояд, аз роҳи дур меояд, ба зур меояд. бибим ояд мо хурсанд, қиссаҳояш пури қанд. мавизу мағз меорад, чизҳои нағз меорад. гапҳои бибим ширин, қанд барин, асал барин. ҳамаи набераҳо барои бибию бобоҳо хеле ширинанд, мисли асал, аз асал ҳам бештар. ба ҳамаи бибию бобоҳо сарбаландӣ, сарфарозӣ, некномӣ, хушбахтӣ ва пеш аз ҳама умри дарозу саломатӣ таманно мекунам. پیش تو هستم و یا نه خوش بیمون جانی شیرینم